бародарон, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дар ин видео классро фаромӯш накунед. Срочно хонаи фурӯшӣ 5 сотиқ замин, 6 дар хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, аловхона бо об, қувваи барқ таъмин мебошад. бародарон, иншоалло беҳтарин хона ҳай. ҳатман занг занед. рақамош дар рӯи экран ва дар описиони видео. беҳтарин хонаҳо евроремонт кардагӣ бародарон. нархаш 400 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, боз арзон мекунад. renderforce.com. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, хуш омадед ба канали хариду фурӯш. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед ва ҳам зангулача мебурояд. ҳатман гӯш кунед бародарон. касоне ки замин доранд, хона доранд, мошин доранд, ғайраҳо фурӯшӣ, ҳатман дар ин рақамҳо нависед. бо хости аллоҳ мо рекламаҳои фасон мекунем, бепул дар канал мо мемонем. иншоаллоҳ клиент пайдо мешавад. ҳатман бародарон, касоне ки ин видеоро тамошо мекунанд, поделитсия кунанд ин видеоро, то дигар бародарон бохабар шаванд. фаромӯш накунед бародарон, аз шумо хоҳиш, классро фаромӯш накунед ва видеоро поделитсия кунед. то видеои оянда худованд нигаҳбон бошад. мошини фурӯшӣ Chevrolet, рангаш сафед, газ бензин ҳардиш, солаш 2007, мотораш 1.6, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати техникӣ хуб қарор дорад. дискаҳош оригинал, 5 та яхела, кондитсионер дорад. дарунаш ҳамаш нав, рулаш кожа ва баллонош наванд. документош то 2020 бародаро. ҳатман занг занед. номрош дар рӯи экран. нархаш 45 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. аз номи канали мо гап занед. renderforce.com. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, дар совхози Сабзавотай. 5 сотиқ замин, 4 дар хона. атрофи хона маҳкамай. об, свет, постоянӣ ҳаст. документ дора. ай бозори Калон 7 километр дурай. конкретно харидор бошед, ҳатман дар ин рақамҳо занг занед. маълумоти пурраи худаш бифаҳмед бародарон. номрош дар рӯи экран ва дар описиона мешавад. нархи хона 200 000 сомонӣ бародарон. ҳатман занг занед. бо хости аллоҳ маҳқултон мешавад. иншоаллоҳ бо ин бародарам скидка мекунад. renderforce.com. мошини фурӯшӣ Chevrolet, солаш 2007, рангаш сиёҳ, мотораш 1.6, коробкаш механик ва плюс газ бензин. 1 солидга ҳуҷҷат дорад. нархаш 30 000 сомон. касоне ки харидоранд, ҳатман ба ин рақамҳо дар рӯи экран буда занг занад. иншоаллоҳ бо ин бародарам арзон мешавад. фаромӯш накунед, аз номи канали мо салом расонед. renderforce.com. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қорғонтепа, ноҳияи Вахш. 6 дар хона, 11 метри калидор, 27 сотиқ замин, об, свет ҳамовақт ҳаст. роҳаш асфалт аст. ин хона беҳтарин боғ дорад. ангур 50 дарахт ҳаст ва сафедор 80 дарахт, шафтолу 6 дарахт, олуча 40 дарахт, себи биҳӣ 6 дарахт, анор 20 дарахт, анҷир 4 дарахт, гелоси пайвандӣ 4 дарахт ва слева 4 дарахт. ва нархаш 400 000 сомонӣ. касоне ки харидор ҳастанд, ҳатман занг занед. иншоаллоҳ бо ин бародар скидка мекунад. номрош дар рӯи экрани шумо. ҳатман занг занед бародарон. renderforce.com.
бародарон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. Дар дуюм этаж як хонагах фавран фурохта мешавад. Дар назди КГБ шаҳр бо чизу чорааш фурохта мешавад. Об, свет пастаяни ҳаст бародарон. Касоне ки ҳатман хариданиянд ба ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занад. Нархаш 155 000. ҳатман дар ин рақамҳо занг занед. маълумоти пурраро аз ин бародар шумо дастрас карда